дӯстони азиз, инҷо мурғобиҳо ҳастанд. Барои ё мо нонреза оварда. Нигоҳ кунед, чӣ хел талош кардан мехӯранд ҳама ҷо. Нигоҳ кунед, имшаб хушрӯх омеданд мурғобиҳо. Нигоҳ кунед. Мае ҳозир барои шумо. Ку биёед мурғобиҳои хушрӯх. Нигоҳ кунед азизои дилу дида. Оштон шава, гутен аппетит. Опа. Нигоҳ кунед азизо. Бигиред. Гире нон хӯре. Опа. Хӯре ошава. Ин нони шакаровӣ буда, камтар намакша бисёр кардиям. Мурғобиҳо довардем. Нони намакӣ бихӯрем мурғобиҳо. Ошаватона. Тамом шуда шумо? Овай, ман тамом шуд. Ҳамаашо тақсим кардем. чӣ ҷанг дорам барои нон ҷангая. Зиндагӣ да ҳамия маҳваи зинда, ҷонзоти зинда мубориза барои нон. Нигоҳ кун. Гутен аппетит, мурғобиҳои хушрӯх.